Салому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен, иншааллоҳ ки хубен ҳаматон. Дар ин видео вазъият барои мардуми Тоҷикистон меомадагӣ чӣ гуна дар аэропортҳо ба шумо маълумот мерасонем ва дар масъалаи қонуни наве ки пешниҳод шидагиай мегем. Хабардор бошем, фикр мекунам беҳтарин ай. Видеоро ҳатман то охирша тамошо кунед, лайк ва подписатсияро биҷиқем. Барои паҳн шидани видео ва пешравии канали мо беҳад дастгирӣ хуб мешавад. Ва нафарҳое ки моро тамошо дорем, билети ҳавопаймо Айросия рафтан ба шумо дар кор мешавад. Номерҳои мондагимда метавонед муроҷиат кунед ва ба дили пир харидорӣ кунед. Бачаҳои на аэропорт Жуковский марҳамат, биёед харидорӣ кунед. ҳатман аз какай Абдулло мо миннатдор. мо бе ташвиш гузашта рафта истодем ба хона ба Тоҷикистон. Ягон гардиред бед нест ягон чи. Хуб, сар мекунем мавзӯъро. Аввалан нафарҳое ки нияти Тоҷикистон ба Россия омадан доранд ва видеои моро тамошо дорен, тавсияи мо барои шумо айни замон сабр кунед беҳтарай, то ки ба мисли нафарҳое ки дар аэропорт баъзеҳошон хубанд, то ки ба мисли нафарҳое ки дар аэропорт манъшон карда истанд, то ки ба мисли нафарҳое ки камбудӣ надоштанд, депортатсия кардан, роҳишон кардан, дар ҳамин гуна аҳвол нағалтем бигем. Ба мо муроҷиат мекунанд ҳатто нафарҳое ки меган мо якум бор Тоҷикистон ба Россия рафтем, моро депортатсия карда роҳӣ кардан. Ба мо муроҷиат мекунанд нафарҳое ки меган бародар мо ҳамавақт дар Россия ба документ мегаштем, рафтем депортатсия карда роҳӣ кардан. Камбудӣ надоштем, дар аэропорт худшон камбудӣ ёфта депортатсия кардан. Ва нафарҳое ки бигем ҳам иҷа мегем ки нафарҳои мегузаштагирам ҳастанд, нафарҳои мегардондагирам ва нафарҳое ки ҳамаи иёра бигем дидаву дониста мехоҳем ки рисковат кунем, билет бигирем биёем. Ва нафарҳое ки мақсад дилтон пирай, ҷои кори аниқ, ҷои хоби аниқ ва одами дилпирӣ барои регистратсия ва документ кардани бошен, нияти омадан дошта бошен, ай ҳама хубтараш тайёрӣ бинен ба саволҳои аэропортҳо ки мақсад ҳастай ҳолатҳое ки бе ягон камбудӣ мебароянд, вале ҳолатҳое мешавад ки шуморо савол метаванд, пурсупурси зиёд, ки ҷо мерем, барои чӣ меем, пеш документ доштен, ё ки телефонҳотонро мекобанд. Ҳоли баъзеҳо мегӯянд мо видеоҳое ки лайк мондагем фақат ҳамво дар историяи YouTube мебарояд. Не, ҳатто шумо бигем видео дар омада бошен, дар историяи YouTube меистад. Барои он тоза кунед, ё ки ягон аккаунтро авдарид кунед, ягон аккаунти нав қатӣ доред, ягон сайтҳое ки ба қонунҳои Россия тамошо кардан иҷозат нестай надароин, хубтарай. Ва ягон аксҳое ки дар галереятон бошад ғайриқонунӣ, пешаи омадан ҳамин чиёда тайёрӣ дида баъдан билет бигирен Домодедово ё ки Жуковский. Ҳамин хелам бигем Внуковоро ба шумо тавсия наметем, барое ки назар ба ин ду аэропорта, аэропорти Внуково тафтишаш зиёдтарай. Ва дар масъалаи қонун аввалан ба шумо оддӣ карда мефаҳмонем. Нафарҳое ки ба Россия меоянд, регистратсияи 3 моҳа мекунен ва муддати 3 моҳда шумо патентда намеспорен, донишгоҳда намеспорен, ё ки РВП ё ки вид на жительство, яъне барои продлени мигратсиони картатон, яъне барои давом додани мигратсиони картатон аснаванӣ намеояд, шумо бояд ки муддати ҳамин 3 моҳда бароен Россия. Ва баромаден, бояд ки 3 моҳ пас биёен. Яъне ҳамин 90 ба 180 ҳамин маъноро дорад ки шумо 90 рӯз дар Россия буден ва аснаванӣ неёфтем, бояд бароен, бо 3 моҳ пас биёен. Ва ин қонуни нав пешниҳод шидагиае ки нафарҳое ки меоянд дар ҳамин муддат документ намекунанд ва мебароянд, бояд ки 1 солда 1 бор, яъне 1 январ омадем, 3 моҳ пас, бояд ки соли дига биёем. Ва ин пешниҳод шидагиае, қабул шиданаш дар назар ҳастай, қабул мешавад ё ки не, маълум нестай. Агар ки қабул шавад, ҳатман дар видеоҳои оянда ба шумо мерасонем. Ва як чиз дига ногуфта намонад ки ҷа ҳастанд нафарҳое ки меоянд, документ намекунанд, мераванд 3 моҳ нашида меоянд, медароянд, вале ба мисли нафарҳое ки бигем дар ФМС мебинем ки патент месупоранд, патентшонро наметиҳанд, баъдан моро бесабаб патент наоданд гуфта мегарданд. Барои ҳамин хубтарае ки 3 моҳ бестен дар Тоҷикистон. Ва як бародари дига ба мо муроҷиат кард дар WhatsApp мон, гуфт ҳамин хабарро ба тамошобинҳотон расонем.
аксҳои рӯйкардагиша мемонам аэропорти Вунукувай. Салом ака, мо рӯзи 9 май соати 8:48 дар аэропорти Вунукува фар омадем. То соати 3 шаби 10 май моро қапиданд, ғам доданд. Илтимос мардума бигӯем Вунукува билет нагиранд. 31 одама бе ягон причина депорт карданд. бовар мекунӣ ака, одаме ки якум бор Россия омад депорт кардестиянд. Расондем ва ин бародар 31 нафар мега. Кадоме ки тамошо кард 1, 2 ё 3 рӯз пеш мо дар Вунукува видео кардем ки ӯ самолёт 50 нафара депортатсия карда буданд. Ҳамаи ёра бар назар бигирем. ҳамин қадар маълумот нафарҳое ки моро тамошо дорем, наворҳое дошта бошем ки ба мардум расондан дар кор бошад, дар ҳамин ватсапи авиакас ҳамон рӯй кунед. Мақсад нигоҳ мекунем ки ба шумо ба мо ягон камбудӣ нашавад ва хабар бошад. Дар видеоҳои оянда мегузорем. боқӣ паноҳи Аллоҳ бошед ҳаматон. Миннатдорум Ай Ҳамад.